Ягон кас ҳаст? Ҳоле паланала дар ҷо гаштад. Салом, дӯстони меҳрубон, хуб ҳастед? ТНД, саломатитон хубанд? Соат 3:50 саҳар, иншоалло, ҳамроҳи бобои Лангарӣ, бобои Шуҳрат, ҳаки дигар бародаро, иншоалло, рафта истодем ба шаҳри границаи Қазоқистон. Рязан меган ё Зарязан, чӣ ном дора, ака, амуҷа? Шиловский район. Бачаҳо, кадмед ки, агар ки кадмед ки эфира баъд мебинӣ ё ки ҳозир ҳастӣ, пага, иншоалло, баъзея морги амуҷара биёед. Мо рафта истодем, иншоалло, ба хости Худо, барои ҳамун ҳафт нафара бародарое ки аз дунё даъвари гузаштагиам. Иншоалло, мерем ва аз дастмон чӣ меояд, ҳаракат мекунем, ки бародароро гирифта аз морг бигирем, Тоҷикистон шӯроӣ кунем, иншоалло. Ки як нафар шайх Хуҷанд, Хуҷанд гуфта, се таи Душанби, се таи ай Кулоб ҳисоб мешавад, Московский Кулоб, ай Ҳамадонӣ. Дӯстони азиз, иншоалло, биган, охи, зато гуноҳон мерезам, иншоалло. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Авва, лаббай. Дилом намеш. Алҳамдулилло, хуб, тинҷ, наст. А бача, ту мазоқ дорӣ? Ава, хуб, оста оста меравам, иншоалло. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Я баъд гӯш мекунам. Хуб, тинҷ, саломат бошӣ. Бобои Саид, дуо кун, дуо кун. Дагмо мегам, беизор почакандара ханда. Лангариам шугура дам тежда медурад, да эфирш гав мезана, гав мезана. Шаш касе, ҳашт кас, мо, алҳамдулилла, қариб 50-60 касе. О, ёр, ба назар, соат 4 саҳара ки чӣ батра бедор меса? Ту ҳозир, ҳозир кам гап задиву одам бисёр. Ӯ вақте ки он бисёр гап зад, ҳеҷ ка набуд. Не, мақсади мон ия ки и эфир сохранить мешавад, баъд гӯш мекунам ку. Хеле чи дар назар дорам. Просто да. Мегам, бобои Лангарӣ гузашта. Э, бобои Лангарӣ, овоз бурад, дурӯғ ай, таҳмат ай. Вай тобагари вақтига ман намурда бировар додам. Бобои Лангарӣ действительно мурдай? Не, он Лангарӣ ки як э, вая блогер тево хайб мекунам ё касе кадом бобои Лангарӣ дига мурдагие? Не, ӯ ланг, ӯ бобои Лангарӣ набуд, ӯ Лангарӣ буд. А, просто Лангарӣ. Як бачаку бачара сбор мекард, барои касал буд, дору мехарид. Мурда? Лангарӣ дошт му вай насаки Лангарӣ. Нигаҳ кам ку, ҳама мақсад рақм ду када, я се-чор бадбахти ҳаромаш нарисонда, ки ҳамун Лангари 50 да 50. Охи, ана майму эсе маймуна паданалата одамо шай. Хуб, дӯстон, шуморо низ муборак. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хобам. Бобокун 88, ин ака ҳақорат кард, ина гуфт ки фалону фалон. Охи, қарор дар ҳамин рӯзи ид, охи, Худованд хору залилет кунад, ранги ҳамун эсем Шариф кунчиш кунад, ки ҳад беақл буда. Зинда бошед, Аллоҳ саломат бошед. Дуо кунем, бародаро. Граница ба сари мурдор рафтесем. Ин кадмияй, ба фикрам, яҳудияй. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алҳамдулиллаҳ. Салому алайкум, ҳоҷиҷон. Аллоҳ аз шумо бес, шумо бес бибинанам, розӣ бошад. Не шаб хоб, не рӯз. Саломат бошед, бародаро. Чизе ҳаст, ба фикрам. Ҷа поста. Бародаро, ба сари ҳамун ҳафт бародаре ки аз дунё гузаштагия, дар ҳамин соати 4 саҳар ҳамунҷа рафтаистем, границаи Қазоқистон. Мо ӯ рӯз рафта будем, отдел дурмада, хай, объяснение нависанд. Баъд то имрӯз ҳам меистодем, ба хотири ид омадем обратно. Ина, иншоалло, бо хеш тавори ҳамун мурдора се-чор касша гирифта рафтаистем, иншоалло. Хуб, ай, Худованд ҳидоятон кунад. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Саломат бошӣ, бародар. Акай Али қатитон, акай Али киай? Бобоҷони 50 да 50 чо кардӣ? Ба сари мурдаи падар тарафтайсан. Охи, чиш мегӯӣ охи? Ҳам хе навишта, бобоҷони 50 да 50 чо кардӣ? Падара да ҳамон граница мурда, ба сари ман рафтайсан. Пад надидасе. Омин, Худованд ҳифзтон кунад. Охи, мегӯй, гапи сахтшу назанам. Петух буромадӣ. Ай, саломат бошӣ. Бо ман ҳол бесчанка дорам. Ман дӯстам. Бародаро, салому алайкум, чӣ хеле созен? Як ина ҳастам, созакин, хубакин, бародаро, ҳама хуба, тинҷа, Худованд соз бошен, тинҷ бошен. Бародарам, як чиза бугум: чӣ ба ҳамин мо ҳами хелием? Чӣ ба мо ҳами якдигара пас мезанем? Чӣ ба мо ҳами якдигара дашному ҳақорат мекунем? Не, мардак бурида, бародаро, барои чӣ? Ҳа, бародарои азиз, ку ҳаст ягон касе бинависона? Мардак бури, чӣ ба мо ҳами таем, шерои нар? Барои чӣ мо бояд ҳами якдигара пас бизанем? Алайкум салом. Ман зиндаем, шерои нар, ман зиндаем. Ман мурда мане бироварда бошанд, зиндаем. Я бор ман мурда бироварда. Мурдан ҳақ аст, мо мембирем, рано или поздно мембирем. Нест, ягон ҷавоб нестай, бародаро. Чӣ ба мо ҳами хелием? Чӣ ба мо ҳами баъземон хизмат карда наметонем, намемонем, ки як кас хизмат кунад? Бародарҷоно, савол. Тарбия надорам, бобош. Не, ман фаҳмидам, ман медонам, бародарҷон, ина маже ақл дорем ку. Мақсад, ман наметавонам ку бибуром, як каса дашном ҳақорат кунам, як каса хафа кунам. Ман намекунам, лично ман ҳами ягон чизм накунам, намекунам, бародарҷоно. Чӣ ба мо ҳам хелием, эшероина? Савол: чӣ ба мо ҳами тарем? Ман савол додестам, бародарҷоно. Ба тарбия надорем. Алиҷон, Али, Али Валиев, это не ҷавоб ай да, и ҷавоб намешава, ширина. Зинда боши, Алло нигаҳбон боши, саломат боши. Шернар, ман зиндаем, алҳамдулилло, алҳамдулилло, ман зиндаем. Хай, ака, меганам, хел. Саломат бошед, зинда бошем, бародарҷон, Алло баракатон та. Бобои Лангари, салому алайкум. Ва алайкум ассалом, Далерҷон, алайкум ассалом. Ку ку куртам докҷу? Ҳамаша бигир, барои чӣ намегирӣ киртама? Бигир киртама, бигир киртама. Медонӣ, ман чанд сум харидамаш? Чӣ душмон? Чӣ душман мекунӣ, бугӯй. Саломат бошӣ, саломат бошӣ. Хуб, дӯстон, салому алайкум, бобоҷон. Имрӯз як видео худи таҷика гӯш кардам, полный бобоҷон 88 миллион дорад. Сабабаш дар чӣ бошад? Сабабаш дар ие ки, мутаассифона, мардуми мо баъзеаш сабр надоранд. Ҳазрати Умар и гапа ҳаёт мегум, мегӯяд, ки нисбати як бародар як гап задан бояд 70 паҳлӯша нигаҳ кунӣ. Вай авлод дора, аҷдод дора, хча бачаи кӯча мегира. Паноҳ бахда, Шералиҷон, мале хча бачаи кӯча мегира. Бародар, мо гапи сахт чӣ намегӯм. Агар ки аҷдодор, авлоддор бошад, дар ҳолате бидан дар барму ҳеҷ роӣ мекард ба пеши мо раво, мегуфт, ки бачаҳо, ба моро отчёт биспорӣ. Не ки хаяк, чӣ бигӯм? Не, илтимос, аз борои худом бум бурум бишиш, ураҷун, дар чишмо ҷуну биши, ба худо дав гармакӣ мехӯрам. Салом алейкум, салом ва раҳматулло. Далера чокай, Далерҷун, сози кенҷа ки назар ки. Шералиҷон, паноҳ ба худо, мо дар роҳи сафед. Ҳай, нигаҳ ки, если что, чё-то дома наркош, хабар мекунам. Хуб, бародарҷон, мо рафтем. Ҷон. Майли, дӯстаме. Не, хакоз да эфиремаш. Акай Бобоҷон, офиста мешин, ҳиҷома мерем, бачаҳо. Ки Самир суе биё, иншоалло, ҳиҷома кор мекунанд додарому, ҳамунҷа ҳастанд, шогирдо ҳастанд, иншоалло. Мо мерем, иншоалло, агар мурдаҳоро аз зад бигирем, мегардем. Куяк конкретно, куяк бифаҳмош. Али. Чия мегардам миллиона? 3 миллиона? Хак намед. Хона гирифтан мегӯяд. Хона. А, бародарои нав дурмадему, ҳама ҳафт нафара бародарое, ки аз дунё гузашта буданд, яъне дар авария, хеш таворои ҳамаёро гирифта ва хидму сарҷам, иншоалло, рафта истодем, ки он бародора, ҳамун ҳафт мурдара аз ҳамун граница Қизилқум, Рязанш мегӯян, ҳамҷа бигирем, шу биёрем, тамом. Шуниди, ако? Ба мана парто, тозаша парто, ба мана, дӯстам. Шортш мепартом. Иҷа ҷой, иҷа кадом? Хоб, акай Бобоҷон, номерота навис, брат, ки дар кониш дар иҷа номеро ма гуфта наметавонем. Иҷа баъди эфир сахра меша, ҳазор ҳазор одамо, иншоалло, менависанд. Дар ҳамун Телеграм будро, Бобоҷон 88, ҳамунҷа, иншоалло, менависам. Ака Бобоҷон, ду сезон кинои Коля Таҷик чанд сериал дошт? Оли Коля Таҷик чанд сериал дора, ака, намедунам, худо нигаҳат дорад. Ҳамун худто сериалш месӯ, мо кор надорам, Бобоҷон. Сафар дем, сохт, саломат биё, иншоалло, эфир мекунем. Бухон мараи акур ки касе ами Бобоҷон шуда гап мезана, вақт фаҳмидем, чи нест. Ака, худат нигоҳ кун, ака Бобоҷон, қатит любое время амия не аҳамият наметим, иншоалло. Холера хуб карди, як каса ёрдам мекуна, яки дигара сиё мекуна, турма мена. Хак ё бародар, дар турма гапи гандаш нагем. Болотара, Далерҷон, чӣ нависти, бародар? Бобои Лангарила, салом рас. Далер офисар, салом мега, дӯстам. Носи клуб роиш мега, носи клубш рои кино. Нос намекаша, и нос намекаша тамоман. Соат чанд шид? Соат 4:02 гузашт, тамом. Беҳтарин шахс ки оре, ҳамин сарбаланд. Раҳмон ге, саломат бошӣ, ҳазор раҳмат, сарбаланд бошӣ, бародарҷони хам. Касет ки роҳи сафед гуфте, ҳазор раҳмат, дуои нек карди, ҳазор раҳмат. Худованд ба аҳли байти гузаштагон сабри ҷамил бити. Акаҷоно, паноҳақтон бар Худо, Худованд ҳифзтон кунад. Мо рафтем, иншоалло, ку борастем, бо суҳбат мекунем, видео чако мегирем. Худо нигаҳдор.